Мулло, биё, марҳамат, ки помидор, бодринг, ангур, пиёз надорем. Марҳамат. Анар, манар, ҳама чӣ дорем, марҳамат. Не, ма булуғ мерам. Инҷа савдогари шава. Марҳамат. Инҷа савдо мекунед? Бале, бале. Ангур чанд шуда? Ангур, ака, 20, 15 шуда мешавад. Я 25. Беҳтарин. Камтар беҳтарин. Номи чи, ака? Нома Санҷар. Санҷар. Бале, бале, Санҷар. Санҷар, ҳамин як савол метем, як камера кесем, ҳеч кор намекунам. Ман не, ҳеҷ кор надорам. Барои ютуб. Марҳамат. Санҷарҷон, худи чанд солаи? Ман 21 дорам. 21? Бале, бале. Ҳамсол рафтем. Рости гап, ба худам зангирам. Там зангири ё ки чӣ? Ака, оянда дар нақшаҳо аст. Ба фикри ту, бар як марди 21 сола, ақидаи ту, дар 18 зан бигири хуб аст, беҳтар аст, ки 4-5 сол пас бача калон мешавад, қадри худо, ё ки дар 30 солагӣ бигири, ё дар намедонам, дар 25 гири? Дар ба фикри ту, ақидаи худта бигир. Ака, ба фикри ма, боз ма 21 даям, мақсад, тайёр нестим барои зангирӣ. Тайёр нестӣ? Ба фикри ман, беҳтари 3-4 соли дигар кор кунем, яъне Мақсад 25. солагӣ, бале, бале. Бале, бисёр ҷавоби хуб додем. Ташаккури зиёд, дар барномаи мо иштирок кардем. Фархор Сити. Баъд як чизи дига, ки ягон майда ҷои зангир дар тайёрӣ метайёрӣ нестам. Ин бача Ба бале. Бача, ба фикри ман, Санҷарҷон, ҳамин бача 16 сола чи куҷои ба балоғат мешавад, 17, 18 да бояд тайёр шавад, ҳамин 18, 19 да зан бигирад. Бале, бале, рост. 25 дери баъд намешавад. 30 дери баъд, 25 нормал. Хай, кишварҳои дигар, Ҳиндустон, Покистон, дар 30 солагӣ, 40 солагӣ зан мегиранд, не ки мо тоҷико 18. Ба фикри ман, ки 20 дера ба фикр. 20 дера. Бале, бале, бале. Ҳозир худамон 21 сола шудаем, як сол қафо лагем аз зангир. Хай, Санҷарҷон, фикри худта гуфти, ташаккури зиёд, ба барномаи мо иштирок кардӣ. Як ба подписчикои мо чӣ гуфтанӣ? Подписчикоро салом гуфтанем, подписаться, лайка фаромӯш накунед. Зинда бошед, ҳама касароиш ки.